Салом алейкум, дӯстони азиз. Инҷа мо почта омадем. Кто последний? Духи заказ кардагием ҳозир мегирем, як ҷои хона рафта распаковка мекунем иншоалло. Як 3 рӯзе ба фикрам ки омадагиай вақт намешава омада гирифтанда. ҳаминҷа ман посилкаҳои шуморо роӣ мекунам, ҳаминҷа посилка получат мекунам. Инам як почтаи мо пеши хона. Тарaf посуда сентр. Инҷода аскона мебел. Духиё ма гирифтам духтаро. Хона рафтистем ака. Рафта распаковка мекунем иншоалло. Намедонам ҳозир рафта распаковка када шумода нишон метиҳем ё ки ягон рӯз баъд нишон метиҳем. Инама через як отзыви дугонаам заказ кардагиём. Беҳад таъриф кард духиёша. Хонараам подробно гап мезанам дар бораш. Это духи. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. Чанд рӯз дар канали мо влог нестай. Рости гап камтар мушкилӣ дар ин мобайн пайдо шид. Иншоалло ки дар влогҳои оянда мефаҳмонам. Дар бораи ҳамин духиё камтар хосту маълумотиём ба шумора. Ина якум духие ки ман заказ кардам, номаш Сиай. Дар ин мобайн гӯем чанд рӯз гузашт, рости гап ман иноро истифода бурдам. Гӯем санҷида дидам буш чӣ хеле стойкия, нестойкия гӯем. Ҳамаша гӯем уже вай гузарондум, ай санҷиш гузарондум. Беҳад буш нағзай 24 соат гаранти додагия ки буш меиста, не ки ай 24 соат зиёд гӯем. Намин чанд рӯз пеш дар ҳамун курто агар дар ягон чи либоси задагӣ бошӣ, ҳамун буш ҳастай. Ин фирма, ин сайт гӯем духиёи оригинале ки 3-4 ҳазоран ҳамуое копировать мекунан, не ки толка дар флаконои оригинали гӯем ҳамун фирмини ҳамун духиё ки вибрат мекунен, равонтон намекунанд, дар флаконои худшон роӣ мекунанд. Ин ҳам хеле флаконои худшонае, бинед ҳар сеш як хела суратошон, не ки запахошон ҳар хеланд. Дар ҷои ҳамун штрих-кодаш навистагиае ки кадом духие гӯем, номаш навистагиае, чанд миллиграммае, ҳамаш навистагиае. ин ҳами хел даромада заказ кунед. Ман якум комментарияда силкаша закрепид мекунам. Чизе ки ман заказ кунам, ҳама вақт тамошобинони ман интересоватсия мекунанд, мепурсанд ки аги ҷо заказ кунед силкаша монен. Ина марҳамат, силкаша дар якум комментария мемонам. Медонам ки шумо мепурсед. Дороен заказ кунед. Промокоди мамай, агар ки ба промокоди ма заказ кунед, просто ҳамунҷа дар сайт медроед, мегӯед ки я хочу заказать по промокоду мама ва ё 10% скидкатон мекунанд. Бо агар ки 3 та духи гирен, 4-умаш падарка мешавад. мақсад барои шавҳартона, хитона, бо барои падару модар, барои ягон дугонатона заказ ё ки 3-4 касида заказ кунед, 3 та заказ мекунед, 4-умаш падарка. Бо ба промокоди мама 10% скидка, по Россию, по Украину 15% скидка. Доставкаш намин 3 рӯз, 4 рӯзда мераса. Ма заказ кардам, бовар кунед 3 рӯз дар почта истодагӣ буд, вақт нашид рафта гирифтанда. Баъд рафта гирифтам, ина бо абзорша гӯем чанд рӯз баъд ина гузашт, гӯем ки санҷиш кардам, тестировать кардам, баъд ба шумо ина пешниҳод кардам. Марҳамат, даромада заказ кунед ба промокоди мама, арзонтар меғалта гӯем. Беҳад буғош нағзай, унҷада вибр калонай. Любой хел духи ки инами дар любой магазинои дига, магазино қиматан 3-4 ҳазориян, инҷа ба нархи дастрас метавонед харидорӣ кунед. бо гарантия кати ки буш ҳам хел меиста, стойкаст 24 соат гуфтагӣ, наи гӯем дар пушташ навистагиай. Бинед 24 соат гуфта навистагиай дар пушташ. мара як дугонаам заказ кард, рости гап ҳамао савед дод ки даромада заказ кун, айёи ки мери 3-4 ҳазор да як та духия мехарӣ, дар инҷа чанд та духӣ мехарӣ дар Opel. салом алейкум дӯстони азиз, субҳи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. дар инҷа ман саҳар кати хостам як пирог тайёр кунам. хали 4 та тухм халденда буд, шикастимшон, шакар андохтам озӣ.
майкати миксеркати мезанам вай меша сафед меша баъд худохат якта сметана хуш мекунам руған орд хел пироги простояк гӯем чой маҷӯшид пироги простояк тайёр мекунам айси бо куда каша тайёр кардам дар кор дадаша магазинро овон кардам инам хел мебошед дӯстони азиз чанд қашид ман бовакне на пирог на торт ягон чи пухтупаз накардам рости гап амрӯз намедонам чӣ хеле ки саҳар кати хестам желание пайдо шуд ки ам як пирог тайёр кунам куда ази тез мезанам миксеркативу сметанаро хуш мекунам аматиша меандозам пухтан мегира баъд дар қафои тайёр кардани каша мешавам инам хел ма задам ам хел сафед шид миксеркати тухму шакара гӯем задам ам хел шид ази разри хитил меандозам ази руғани сметанаро меандозам аввал руғани ва семечка сметана аралаш мекунам баъд разри хитило орда меандозам тамом духовкада листишда рехта яктада калон када мепазам пирогка инам хел ҳама орда андохта аралаш кардам акма наглаз мекунам гӯем ҳамхел мебинам ки ҳамхел ранги сметанаи жидкӣ шавад ранги сметанаи 15%. Инам хел шид ҳозир вай када меандозам вайда духовкада листишда инаи вая гирифтам ситара гирифтам беҳад мада маъқул шид видеоша кадагим рости гап чанд қашид влоги напарафтам видеомам хел пур истода дар галереям инам хел пухтестай пироги мо кудако ҳуй када пуштеста намедонам дамаш агар нагарда ина камтарак сирхак шид ами камтарак сирхша уже дамаш намегарда сирх нашида агар ҳуй кадар маҳкам каданаш гирӣ баъд падёмаш вай меша меғалта хел паст мебиёя инам хел даиҷа каша кадестам манай каша ози андохтум кофта меистум ки вай нашава гӯем якҷо туб нашава ҳамаш бинед ва ду намуд кашара да якта вай баночка андохтам кашаи мо ҳам тайёр шид дӯстони азиз ин влоги ма ай ҳар рӯз гӯем кам намедонам чанд рӯза видеоҳай чанд рӯз шид хамихуши видео карданам нестай рости гап як рӯз ду рӯз ягом ҷой гӯем саҳара ё абета ягом чия видео мекунам бо ҳами қати дига хушум намекунам рости гап ҳам хел хай як кора бисёри бадам ҳамин кор кати машғул шавӣ ҳамун корам дилгир мекадаи одама камтар хай вай кунем выходной гирем иншоалло бо желание пайдо шид бо давом метиҳем кора маҷбурӣ нестай ба хоҳишу ба желани худмонай гӯем инам хелози шиками кудакора сер мекунам иншоалло ина метиҳем барвақтарак хӯрда вай кунам ки ози пирог тайёр шава дига кашая намехӯрам саҳар кати ам хел шиками гишнакати каша хӯран ягон чизи ба қувватак хӯран нағза ки то абета гӯем шикамошон сер мегарда хеле перекус када мегардан чизои вреднира намешава вақти гӯем қад баланд шавӣ вақти ба қувват шави кудако калон шудестан хел чизои ба қувват витамино бисёр додан дар кор ай чизои вредни амин шириниву ай ҳар чизда амин молочниву творога ам хел чизо ҳаракат када бисёр кудако додан дар кор ман ки ҳаракат кадам хел бисёри вақт хушум намета саҳар кати хеста ягом чӣ кадан хай ба хотири фарзандо мехезам инам хел каша ягом чизакшон тайёр мекунам бо руғани инаи таплони масла оз меандозам ки ба қувватак шава камтар каша жидкиай ам хел ба худмам камака кашидам қатчон шинам ки вай намехӯранд кудако ма қатчон шинам ба хушрӯ гӯем мебинам ки очаш хӯрдеста мехӯрам ба иштиёи нағз
инам хел ина дар иҷа пироги мо ҳам тайёр шуд. Дӯстони азиз, кӯдако бисёри баъд духовкаро чӣ хеле ки гуфтам ҳуй када маҳкам кардан гирифтан. ҳамин бачаам бисёр хулиганай. камтарак падъёмаш пасттар омад. хай мешавад гап не, хурдан мож намеган. аз сахарни пудра мешапмшаву баъд брида метимшон яду кусоки. иншоаллоҳ ки баъд бо влога давом метиҳем. дар мобайн ма садики нозияро туғри кардам. гӯем вай садик дигар садик гӯем кучондем. заявление рафта пур кардам. гӯем чанд қа корое буд кардам. иншоаллоҳ ба наздики нозия садик мерава. инам хел навигариё. дар ҷа дӯстони азиз бегаҳ шида ма ҷа камтарак гӯем хамир шӯридам. фатири варақин кардам. ин хел резона ки хушрӯ омадай. ази мехоҳам камтар қуртов кунам. як таъми фатирша гирифта дута фатир кардам. ина дигаришам мондам. пухтан мегира иншоаллоҳ ки як қуртов мекунам. ози чизоша тайёр кунам қуртова. ина мехел дӯстони азиз, шумо ба чӣ кор бор машғул ҳастед дар ин рӯзо? бовар кунед чанд рӯз шуд видео накардам. хел мекунам ҳама чӣ хафоям. ҳай видеои блогироро тамошо мекунам, зиқ мешавам, медурам. ҳай шуша тамошо мекунам. рости гапо бо дар канали худат ки напартоӣ намедонам. хел мекунӣ ки ҳама чиз бехабарӣ. ина мехел ай ҳоли подписчикон бехабарам. чанд қа шуд ки видео напарофтам. дар комментария дига ҳам наменависам. гӯем намедонам ки чӣ гапу чӣ навигарӣ. хай одамоеч ки гӯем номеромо медонанд дар вайо менависанд дар ватсап имо куҷо шидем гуфта я 2 рӯз накунам агар видео уже менависанд. иншоаллоҳ ки на ба хотири шумо влоги чанд рӯзара сабират кардам. инаҷа бачаи ма беҳад нохӯракай. намин рӯзи дароз нон хӯрда майда карда мегарда. беҳад намин кора нағз мебина. очашта вай кардан. чӣ гӯям? кор очашта вай мекунада, туғри мекуна. инаи клёнкарам барои болои стол харидам. рости гап ҳоли видеошунам хел дар галерея истодай. видеои гӯем покупка. инам хел қуртови мо тайёр шид дӯстони азиз. дар ҷа додарма дар мачи дидиян шавҳарам гирифта овардан. якҷоя мешинем ки қуртов мехӯрем. ина диям фатира нами нодира мехали када бинен. инам хел ин зирабоиро хуштоманам рой кадагия да ҳамиҷа хучон кадан. бинем фатир чӣ хел хушрӯ омадай. дрож кати кадагиам, дрож андохтагиам. нам хел гӯем қавати хушрӯ омадай. гӯем хеле шохи чӣ нестай, сахт нестай, мулоимакай. кӯдако нағз мехӯранд. кадоми хурдаиста боша иштиёи таом дӯстони азиз ба мо низ ҳамчунин.